Салом тамошобинони гиромӣ. Гӯ раҳмат соз хубен? Камнамо? Серкорен чӣ? Салом. Раҳмат хуб. Нағз Нилуфар кати момош рафтан сиёвуш хоб гуворада. Ай ман ё ки ай шумо бисёрай кору боратон. Ман фақат кору бори хона кати машғул тамом. Дина пешочамшон рафта будем, як намуд ширинӣ тайёр кардем янгам кати. Ба омадем. Ҳозир аста бекор. Ассалому алайкум. Салом. Россияда шумо бекор ё ки серкор? Хонашин ё ки? Салом. Абети рӯз да эфир бароям он қадар бисёр одам неста чи ҳама кор да? Салом. Чӣ кор мекунед ки кор рафтесен ё ки хонада? Гуфтен кор биромадам. Чӣ кор? Хонашин ҳозирам. Нағз ку. Соҳиби 4 фарзанд Россияда хонашин бекор. Салом. Сиёвуш нағз хобай гуворада бастагӣ. Чӣ ба хира нишон додестай? Вайфай нағз кор накардестай чи? Салом. Бисёреҳо ҳамхел сурата безеб монден гуфта ҳозир сообщество дромада хонда ҳамхел комментарияҳои бад, гапҳои бад нависондагӣ. Ман гуфтам ки охир ҳамхел шӯхӣ буд. Ҳамҷода соҳиби хона буд, ҳамҷо ремонт доштан ҳамашон. Явай плакат пешвақт дигар ҷо часпондагӣ буд, оварда ҳамҷода часпонда ҳамхел ремонт кардестем. Гуфта ҳамхел гапҳо задан, лекин ҳама ҳар хел гапҳо шумо паст заден, шумо эхел карден, одам нахоҳ эхел шавад. Гуфта ҳама эхел чӣ хел гӯям, мана ганда кардесанд ки ман ҳамихел сурати бад мондам, ҳамихел ё сурати бад мондам не, вай одама паст задаму ҳамихел вай кардам, лекин худошон ҳамихел ҳақоратҳо даже нависондагӣ ҳастану. Гапҳои худошон, ҳақоратҳои худошон нағзу, лекин сурате ки ман мондам ҳамчун шӯхӣ ганда. Нафаҳмидам рости гап. Нағз ку? Худи Германияда. Салом. Шавҳарам намемонанд сиёвуша нишон доданда барои ҳамин ҳоли немегӯянд. Удалил кардам. Биёин гуфтам тинҷишинем. Афсӯс ки ягон кас ҳамхел гапи нормалне гӯям, ҳамхел нависондагӣ не. Ҳама ҳамхел гапи бад. Ҳеҷ кас нагуфта ки хай ҳамхел шӯхӣ, ҳеҷ кас масалан ҳамхел фикр накарда ки онҷо ремонт рафтеста ва мумкин ҳамхел плакат ҳамхел оварда мондагӣ ҳастанд ки
маълум ки ҳам плакатам хел оварда мондагӣ ки то ки ҳам хел хона пеши дарвоза мондагӣ ки хона он қадар намоён нашавад, дарвоза кандагӣ гуфта. Не ки ҳеҷ кай хел нагуфта. Нагӯй накун. Не ки чӣ хел гум ҳеҷ кас фикр намекунад. Не, вай влогда мондагӣ набуд, сообществода якта картинка мондам, баъд гуфтам сурат мондам, гуфтам ки ҳам хел фикротуна ҳаминҷода нависен дар бораи влог. Нафаҳмидам шумои нишон додани ҳичи нею Фирӯза Алимова ин ба чӣ маъно? Сообществода ман удалил кардамша. То ки ҳеҷ кас асабонӣ нашавад гуфтам. Намондам. Удалит кардам. Инстаграмда ҳеҷ нанависандаку, лекин ҳама хел чӣ намуд суратҳо, чӣ намуд корҳо мемонанду одамо Инстаграмда, Ютубда, ҳатто видеоҳода чӣ намуд видеоҳо мемонанду ҳеҷ гап нею. Як шӯхӣ карданда вай кард. Ҳама хел гапу кор. Зур ку. 1 ноябр Тоҷикистон мебиёен. Раҳмати калон. Барго рехтан. Хай аку ҳама ҳар хелай. Ман намегӯм, ман намехостам нишон додан, лекин шавҳарам намемонад. Ҳар кас ҳар хел фикр мекунад, ҳар кас ҳар хел мехоҳад. Масалан, пай хосият нишон додан манам бояд нишон диҳам, ин хел нест ку ҳар кас хоҳиши худаш гати. Ман ай душанбе ҳози мо Чкаловскда зиндагӣ мекунем. Охи бинен масалан ҳамин комментариҳо, агар ки ҳози ман ҳамин комментарие кушоям чӣ хеле ки ҳози сообщества якта сурат мондам, тагашта пурра ҳамин хел фақат гапҳои бад ҳамин хел мешавад. Барои ҳамин ман намехоҳам ки ҳамин хел гапҳои бад бисёртар шавад комментарияда. Ҳамин вай чӣ мегӯянд? Аз сабабе ки ман тез ҳамин вай намедурам, Ютуб намедурам, комментария тез хонда наметавонам, чӣ хеле ки Россияда буд, ҳама вақт дастимда интернет, ҳама вақт нағз кор мекардак. Инҷода ман ҳозир ҳастам, ягон вақт мешавад ки саҳри ман хеста хонаи очамшо мерам, бегоҳӣ бад мебиём. Аз сар то бегоҳ чӣ қадар комментария мешавад, чӣ қадар гапҳои бад менависанд, ҳамон гапҳои бад меистанд. Барои ҳамин ман намехоҳам ки ҳамон гапҳои бад истанд. Ман тез удалил мекардам Россияда. Инҷода хел имконият нест. Барои ҳамин ман гуфтам ки хубтараш ки ҳеҷ кас асабонӣ нашавад, ҷангам нашавад, ҳамаша маҳкам карда мондан хубтара. Имрӯз мондам, мегӯм ки ҳозир саҳрӣ мондам то обедта, ҳозир дуромада бинам 22 комментария, 22 комментария, ҳамаш ҳамин хел гапҳои бад. Чӣ ба хондаистам ку гапотуна? Карим Раҳмонов. Намешад аҳамият натия. Не ки Тоҷикистонда зиқ шудам, барои ки шавҳарам рафтан, и хел гӯем вайсёш бедор шид. Салом. Намешад аҳамият натия. Всё равно медурӯи ҳама вай комментариҳое мехонӣ, одам камтарам бошад асабонӣ мешавад. Намедонам, апай хосият интернет надорам гуфтанд ку? Ҳама мегӯяд ки монанданд, ҳардуш як хел мегӯянд. Ман худмо барои чӣ оправдат кунам? Просто як хело намефаҳманд шӯхия. Ҳамин хел мешавад. Ҳамин хел мешавад. Ман таваллудам 93. Нагӯен ака, ҳамин хел гапҳо менависанд ки ҳамин хел ман ҳамин Тоҷикистон омадам, баъд фаҳмидам ки
тоҷикистон омадам, баъд фаҳмидам, ки чӣ хел одамо то чӣ дараҷа бад мешудиянд, то чӣ дараҷа дилошон сиёҳ мехел, то чӣ дараҷа бахилӣ мекунанд. Ман омадам, дидам, баъд гуфтам, ки ҳамин хелда намешад, ҳамин хел ҳамин аҳамият метиҳад, ҳамин одамои наздик, одамои худӣ бисёртар, ҳамин одамое ки дидагӣ ҳастанд, бахилӣ бисёртар мекунанд, гапҳои бад менависанд. Ҳамин хел ҳаст. Бале, музикант бедор шуд. Рости гап, ман ҳамаша нахондам. Ман як ду сеташа хондаму баъд удалит кардам. Ман дидам, ки ҳама поёнашам хеле низ гапо пурра, ҳама комментария, 22 комментария, ҳамаша ман нахондам. Бале чуба ютуб Тоҷикистонда не вай карта дошта бошед, любой картатонда мегзаранд. Фақат картатон бояд ки виза бошад, мешад. Салом. Салом, салом. Раҳмат, соз шумо созен? Салом алейкум. Раҳмат, нағз шумо чӣ хелен созен? Видеотонро тамошо мекунам, зуран видеотон. Холаи мо сехонага. Апай хосият видеоҳошда гапои мана масхара мекунанд, барои чӣ? Не, смех намехӯрад. Ҳама худа ба шукр соз. Шумо созен? Не, дер накарден. Раҳмат, ман соз. Не, Нилуфар садик нест, вале 2 ҳафта шуд, ки садик набурдам шуда, касал шуд. Як ҳафтаи дар рӯз укол гирифтак, баъд соз шуд. Агар насиб ай рӯз душанбе шавад, агар мебарамша. Ба кӣ кор надорам ман. Раҳмат. Салом. ҳатман. Раҳмат, соз. Худо ба шукр, ҳама каса соз. Нилуфарам камтар касал шуда буд, бо Сиёвуз касал шуд. Хайрият ки нағз шуданд. Худо ба шукр. Дар ватанам бошам, хайр нағз, масалан чӣ хел гум, ай Россия омадам, Тоҷикистон шавҳарам кати нағз, ҳамаш хуб буд. Тоҷикистон нағзу, лекин ҳамин вақте ки ай Россия мебиёӣ, Тоҷикистон вақте ки дар Россия мегардӣ қад сол, шароити хуб, ҳама чӣ ҳаст, лекин ҳамин наздикот нестай, ҳамин ватани худат нестай, дига хеле. Лекин ҳозир ман Тоҷикистон омадам, чӣ хеле ки пеш Тоҷикистон буд, чӣ хеле ки ҳамин хел Тоҷикистон негӯям, ҳамин мардуми тоҷик чӣ хел буд пешвақт, ҳозир ӯ хел нестай. Ман беҳадам хел ҳозир ман пешвақт фикр мекардам, мегуфтам, ки не, ман бояд ки ҳатман Тоҷикистонда зиндагӣ, ман дига ягон ҷода намехоҳам зиндагӣ кардан, танҳо Тоҷикистонда. Лекин ҳозир Тоҷикистон омадам, фикрҳои ман хел нестай. Салом, Нилуфарча, кати момош рафтан имсаҳарӣ. Бале, ман Чкаловста зиндагӣ мекунам ҳозирашта. шумо якҷо медонед, ки ман пешин хондам ё ки нахондам? шумо худтон хондед, якбор ҷавоб диҳед? ҳар кас намоз ки хонд, барои худаш мехонад. Ва вақте ки намоз хондӣ, шарт нест ки биромада берун да ҳамада эълон кунӣ, ки эй, ман намоз хондам, эй, ман рӯзадорам гуфта. ҳамин хел намозе хондӣ, ба биромадӣ берун да эълон кардӣ, ки ман намоз хондам. Ҳамин намози шумо раво ҳаст ё ки нест? Салом. Бале, ҳам номи ман, ҳам номи Нилуфар, ҳардумон Нилуфар гӯем. Видеош ҳаста, видеошо тамошо кунед, мефаҳмед.
нилуфар нест. Ман видео аллакай съёмка карда, ки фақат монтаж кардан дар камтар вақт шавад, монтаж мекунам, мемонам ша. Хел нест ки масалан ҳар моҳ ту бояд ки ҳамин нарха ҳамин хел пул гирӣ. Ҳар моҳ ойлӣ ки як неста, ҳар моҳ ҳар хел. Ай худи шумо вобаста. Чӣ қадар видео монен, чӣ қадар ҳаракат кунед, ҳамон қадар бисёр мешавад. Ҳамон қадар просмотру ҳамон хел чизо бисёр бошад, ҳамон қадар бисёр. Хай намедонам, ман апай хосият кати нағз гап мезанам. Намедонам, мумкин одамҳои бахил бошанду ҳамин хел гапҳо зананд, ки ҳамин хел кунанд, чӣ мегӯянд, ҷанг андозанд, ҳамин хел кор кардесанд, ки мо ҷанг кунем. Майлаш, ба канали Оилаи тоҷик дар Олмон обуна шавен. Канали нағзай, влогҳо нишон метиҳад. Интереснее, ман тамошо мекунам. Каналшон нағзай. Ман 22 мусулмон гапи дурӯғ нависонда. Шумо хондед ҳамон 22 мусулмон чӣ гапҳо нависондагӣ ҳастад? 22 мусулмон мебуданд, агар ҳақорат наменависонданд, гапҳои бад наменависонданд, камтар ҳама хел медиданд, аҳамият медоданд, ақлшона кор мефармуданд, ки ин ман агар ягон каса паст задан ё ки масхара кардан мебудам, агар ман дига хел гапҳо менависдам. Лекин ман ҳамунҷода смайликҳои шӯхӣ карда нависондагӣ ҳастам, ки ҳамин хел. Лекин шумо барои одамҳои доно ақлшона кор нафармуданду забоншона кор фармуданд. Салом. Сиёвуш сол Зайнаб бедор шуд, ҷумондамша харияд ки хо рафта. Кор дорам, ман эфир кардестам. Шумо чӣ кор доред? Ман мехоҳам рафтан Москваё, лекин имконият нестай. Барои ҳамин хонада шиштем. Салом. Не, мумкин ки вайфай соз кор накардестай, ки барои ҳамин ман дари балкон, дари ин хонаи пуштагӣ ҳастам, барои ҳамин. Кухня омода шудам, Сиёвуш бай тарафи хобай, барои ҳамин. Салом. Нилча соз, нилча кати момош саҳрӣ рафтак. Худо ба шукр созанд. Очамшонам ҳамин мебиёнд бегоҳӣ хоб меран, саҳрӣ бо хеста хонашон меран. Хуштоманам соз шавад, агар бегоҳӣ ягон чӣ тайёр карда пеши хуштоманам рафтаниям. Бале, Тоҷикистон зурай, Тоҷикистон манда маъқула, лекин ҳамин ман омадам, ҳамин мардуми тоҷика як хел одаморо дидам, то чӣ дараҷа ҳастанд, чӣ хел ҳастанд. Рости гап беҳад дилам мондак. Ман вақте ки 3 сол Россияда гаштам, ман ҳама вақт мегуфтам, ки ман Тоҷикистонда ҳатман рафта зиндагӣ мекунам, ман Тоҷикистонда хона мегирам, намехоҳам дига ҷо рафтан, ҳама вақт Тоҷикистон мегуфтам. Лекин вақте ки ман омадам, дидам, ман чӣ хел гӯям, камтар дили одам монда, гӯем, ҳамин хел шуд. Ҳеҷ не, ҳамин хел ягон мақсад каси не, ҳамин хел ман дидам, ки ремонт рафтесам, ман дидам, ки ҳамҷода плаката оварда мондагӣ буд, камтар чӣ хел гӯям, хандовар, ҳамчун шӯхӣ гуфтам, ман масхара кардестам, ман хандидестам омадам. Ман ҳеҷ вақт ҳеҷ каса намехандам. Чӣ дар кори хел кардам? Вай ҳамчун шӯхӣ буд, нека ҳеҷ кас нафаҳмидак. Салом. Салом. Неки хай одамо менависанд, одамо ҳамин хел гапо мегӯм, ку аҳамият дода намешавад. Мехонед всё равно комментарияошна. Раҳмат. Хай ҳамин хела, леки одамои масалан худашонро домуло мегиранду чӣ қадар намозхону қуръонхону рӯзагир мегиранду ҳамин хел гапҳо менависанд. Чӣ дар кор ҳамин хел навистан? Ҳар кас мехонад, намоз барои худаш мехонад.
ҳозир рости гап я намуд домулоҳо я намуд муллоҳо ҳастанд, ки ҳар рӯз ютубда ҳаст. Ҳар рӯз ман ҳамин ахбор ҳамин гапҳо ваён мешавад, тамошо мекунӣ. Як домулое ё як каса ҳамин хел қапидияну я гапҳо задияну ҳамин хел гапҳо гӯям. Ман барои ҳамин намехоҳам дар бораи дин бисёр гап задам, барое ки дар бораи дин гап задӣ спор ҳаст ҳама вақт. Ай худи Лондон, салом. Салом. Ҳозир айнҷа ман намедонам рости гап чӣ хел ссилкароӣ кардан. Ҳозир ман ҷида прямой эфирда ҳамин хел таҷма манависад мебурояд. Ну хайр, шумо якбор фикр кунед, барои чӣ ман намегӯям. Мумкин ки вай одам омада натонанд, имконияташон нестай. Барои ҳамин имконияташон бошад, ҳар рӯз мебиёнд. Имкониятшон мебуд, ман хонам гирифта оварда, ман ҳамин хонамда нигоҳ мекунам, лекин имконияташ нест. Ҳамин хел одамҳо ҳамин хел гап мезананд, худошонро доно мегиранд, лекин беҳад одам асабонӣ мешавад. Барои ҳамин ман намехоҳам, ки дар бораи хуштомани ман ягон кас ягон гапи бад занад. Ман тез асабонӣ мешавам барои ҳамин. Хуштомани ман беҳад зана ки хуб аст. Ман имконият шавад, ман тез мерам. Ман ҳама вақт пеши хуштомонам мерам. Лекин одамҳо мегӯянд, ки ҳар видеоҳои шумода ҳар рӯз пеши хуштомонам равам, михел охел омадам. На ҳар кас ҳамин хел хуштомонашро ҳурмат мекунад, ҳар рӯз пеши хуштомонаш мерад. Ай ҳама камтаринаш $1 гӯем. Метиҳад. Салом. Ютубда хел диҳамаст, ҳар давлат, кадом давлате ки шумо тамошо карда, ҳар давлат ҳар хел нархи реклама дорад. Як хелош $1, як хелош 2, як хелош 3, як хелош 4, ҳамин хел. Кадом давлатда шумо бисёртар тамошо кунанд, агар шумода бисёртар пул мешавад гӯем. Салом, салом. Тоҷикистон маъқулай, одамош он қадар маъқул нест. Одамош камтар чӣ хел ман омадам дидам ҳамин хел. Манам ҳозир ҷойи нав омадагӣ, территория нав, ҳамсояҳои нав. Рости гап ман ҳоли ягон ҳамсоя он қадар чӣ хел гӯӣ ки масалан ман хонаи очамшон рафтам, ҳамин хел ҳамсояшон нав ҳамин хел мебуранд, ҳама каса мешинанду вай мекунанд, фарёд мекунанд. Як ҳамсояи нав омада буд, ҳамонҷадам ман рафтам, чӣ хел вай ҳамсоя фарёд карда, биёен, шинен, бироен, ҳамин хел аҳамият метиҳанд, ҳамин хел вай мекунанд. Нағз. Ман инҷо омадам, рости гап ҳамин хел мегзарам, ҳатто салом метиҳам, ҳатто ҳамсояҳое ҳастанд, ки нигоҳ намекунанд, салом наметиҳанд саломи манда. Ҳамин хел. Агар не ман ва ёда чӣ бадӣ кардам, ман ҳамин хонада омадам, медуром, мебуром, тамом, дига ҳеҷ кор не. Ну, шумо соати 11 баъд. Шумо доли вақти пешин шудай, нашудай. Ман нагуфтам ку. Раҳмат. Ман дар бораи шумо нагуфтаистам ку ман, ки там што шумо гӯед, ки ҳамин одама заблокировать кардам дар кор. Салом. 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 Ҳамин хел. ҳамин хел гап задаистанд, ки ҳамин хел гап задаистанд, ки ман низ ягон гапи бад задам апай хосият. Не ки ман апай хосиятам медонам, ки ман инстаграмда кати ва ё гап мезанам. Видеоашно тамошо мекунам. Худо ба шукр соҳиби хона шудамон, лекин чӣ хел гӯям, бо мехоҳад одам, ки дига давлатҳо равад, чарх занад, бинад.
Неки яхалот аз нач раваи интернеташон безебда ки мечаспонад. Бачаи шумо чанд моҳакӣ? Салом, салом. Манзура? Не, нашинохтам. Ки вай Манзура кӣ? Ой, шумо мана дида нестен чи рӯсиё мегӯен? Ҳатман. Москва чиш нағзе Москва? Москва дар мон чиш манда маъқул? Мо ҷои зиндагӣ мекунем ҳавош нағз, ҳавош манда маъқул, шароиташ маъқул, наминаш. Вақте ки ҷое ки шароиташ хуб, нағз, имконият ҳаст, ҷое ки мебинем ки шароиташ он қадар хуб нест, имконият нест, намехоҳӣ истодан. Ман наистод, ман ҷавоб додам, ки шумо гӯш накарден, аҳамият надоден. Ба фикри ман барои ҳамин. Ман ба ягон мақсад вай сурата мондагӣ нестам. Ман ҳамин хел, ҳатто ҳамон ҷода одамо, устоҳо будан, ман дидан, ки сурат гирифтестам ҳамон ҷода. Ҳичи нагуфтанд. Ҳамхел гуфтанд вай плаката АИС оварда мондагӣ ҳастем, ки то ки ҳамон даруни хона вақте ки дарвозаю деволое мекунад, даруни хона он қадар намоён нашавад. Лекин мегӯм ки ҳеҷ ка ақлаша кор фармуда намехоҳад, фақат забонашона кор фармудастанд, тамом гапҳои бад заданда усто. Ки ҳамамон Москвада зиндагӣ мекунем? Ҳамин аҳли оилаи мо ягон кас Москвада зиндагӣ намекунад, танҳо якта холам Москваданд, тамом. Шавҳарам рафтагӣ ҳастанд Россияда, тамом. Раҳмат. Нагӯед. Хандидан камтар дар кор. Шавҳари монда кори шумо чӣ? Хандидан дар кор гӯем. Як ҷиҳат ҳавай чӣ хел гӯем, ҳамон сурата масалан шумо агар як ҷо равед, ҳамон масалан ман ҳамин территорияи мода як хел ҷоҳо ҳамин хел раҳи одамравӣ неста. Раҳи одамравӣ ҳаст, як хел ҷоҳошта ҳастай. Бовар кунед, манам ҳамин коляска кати, ман ҳамин то пеши хонаи очамшона раҳи мошин кати мерам, бо раҳи мошин кати мебиём. Барое ки раҳи одамравӣ кати коляска айҷош усу намешавад. Ҳамин хел раҳош бад, ҳамин хел раҳош безеб, ки барои ҳамин ман ҳама вақт раҳи мошин кати мерам, раҳои одамравиш безеба. Як хел ҷоҳош ҳатто ҳастае, ки коляска намеғунҷад гузаштанда. Ман як рӯз хостам, ки ҳамаи ҳамин раҳоя сёмка карда нишон диҳам, гӯям, ки ман ҳамин чи аввал мумкин ягон кас бинад, ягон кас ақаллан биёд ҳамон раҳоя гӯянд, ки ҳамин раҳи одамравӣ нест ин тарафашда ҳаст, лекин аҳволаш бад, ҳаминои ремонт кунем ё ки ягон кор кунем. Масалан ҳеҷ ка ин хел фикр накунад, ё ки не аҳамият натиҳем монем, ҳеҷ кас набинад, то ки Тоҷикистона пас назанем, то ки наханданд, ҳамин хел монен истад гуфтан дар кор чӣ? Ман ҳатто мехостам, ки ҳукумат равам жалба нависам, ки барои чӣ ҳамин хел раҳо, ҳамин хел аҳволда раҳи мошинравия нағз кардагӣ, раҳе ки одам мерад, онҷа соз нестай, онҷа бадай. Камтар дига ҳамон асфалта чи камтар дига ҳамон асфалт гирифта ҳамин раҳи одамравишам рост мекарданд, чӣ мешуд? Ягон гап мешуд? Наоборот нағзтар мешуд. Салом, салом апай Хосият, шумо чӣ хел созен? Ҳама шумо пурсидаста буданд. Ҳатто ҳаракат доштанд, ки то ки мо ҷанг кунем. Барои чӣ разбор накунем? Ҳамин дин аввалу охир дорад ё ки не? Мана шумо савол метиҳам ман шумода. Салом. Чӣ хел нағз ози Россияда ҳаво салқина ки хушрӯ. Салом. Раҳмат, хуб, шумо чӣ хел созен? Бале, нағз, ватан хуб, ватани озодӣ ҳаст.
ватани худи одамда озодӣ аст. Салом. Чӣ хеле накунам? Чӣ бод одамон намефаҳмад гапҳои мана ё ки аҳамият намояд ки ман тези баъд гап задаиста бошам. Ман мегӯям ки ҳамонҷода одамо буданд, устоҳо буданд, ҳатто гуфтанд ки ҳамин плаката аёва ман медонистам ки вай плаката ва як тарафи дигада ошхона ҳаста, ҳамон пеш ҳамон ошхона дам хел мондагӣ буд заминда. Имрӯз омадем як рӯзи дигар ҳамаи ҳамонҷо кашо гуфтанд ки ҳам хел мондем ки то ки вақте ки девора чапа мекунем, дарвоза мекунем, даруни хона он қадар намоён нашавад. Не ки намефаҳмам. Апай апай хосият разбори ҳамон сурате ки ҳозир мондагӣ ҳастам, ҳавайда сообществода бисёри бадам хел гапҳо шудак. Рост, ҳама хел. Барои ҳамин ман намехоҳам дар бораи хиштумонам гап задан, барои ҳамин напурсед. Барое ки ман худам намехоҳам, хиштумонамам хоҳанд ки ман намехоҳам. Ҳамин хел. Нилуча вай кати момош саҳар кати рафтанд вай. Пеши момош рафтанд. Онҷода ҷиянам ҳаст Муслим. Ана вай Муслим кати бисёри бад вай шӯхӣ мекунаду, ҷанг мекунаду. Ҳамин хел. Ҳар саҳари хизад пеши Муслим мерем, мегӯту мехезад мерад. Салом. Рост. Ҳоло мо шаҳри Чкалскда. Кай шавҳарам монанд, ҳамон вақте бошад нишон медиҳам. Саломат бошед. Мошинка кораша кард, тамом кард. Апай хосият канали Таҷ Маҳмад дороем, тамошо кунед видеошуна, баъд шинос мешен. Россия не Россия. Ман ду бор омада бошамам, наомада бошамам Россия ки ман одамои Россия будагиам медонам. Ман нагуфтам ки ҳамаи мардуми тоҷик инҷо будагӣ ҳамаш бадаем. Ман гуфтам ки ман ҳатто инҷо омадам як хел одамош ҳастанд ки ҳам хел бад. Ранги шумобарӣ накош. Не ки мегӯям ки одамое ҳастанд ки ҷанг андохтаистанд. Хиёлошон ки ман видеои шумои тамошо намекунам. Хиёлошон ки ман шумо каси гап намезанам, барои ҳамин. Барои чӣ удалед накунам буд? Истадам хел то ки ҷанг бисёртарак шавад. Салом. Салом. Айни ҳол шаҳри Чкалскдам мо. Разбори ҳамон сурати главни мондагӣ ҳастае ку дар бораи ҳавай. Не, лекин ман дар ҳавои Россия маъқулай, онҷо намнокай, барои ҳамин Тоҷикистонда ҳавош бисёртар хушкай. Барои ҳамин одамо тез касал мешаванд. Лекин ҳаминаш безеб ки оси тирамош дагӣ ҳамин берун мебироӣ, ҳам субҳи саҳар бироӣ, ҳамон раҳрӯбакор ҳамин хазоноям мерӯбанду чӣ кор мекунанд? Алоб сар медиҳанд ки ҳама ҷо бӯи дуд бегониам мешавад. Мебинӣ ки ҳамин касе пеши ҳавлиша рӯбад, агар туп мекунад, алоб сар метиҳад, бӯи дуд. Кае пеши мусурка равӣ, агар мусуркаи алоб сар додагианд, бӯи дуд, ҳаминаш намефурад. Не, ман зиқ нашудам. Барои чӣ зиқ шавам? Салом додар. Охир ман ҳама касе ҳамин нависиста, ман ҳамашто ҷавоб додистам. Ман ҳамин ки номи ҳамон ки нависондагӣ аст, ҳамон номашо нахондаистам, барои ҳамин. Салом.
бале, ҳама хел. Россияда будам, бисёртар ҳамин хел зиқ мешудам барои кӣ? Барои ҳамин наздикҳо, барои очаву дадаву ин хештабору хоҳару апана дорам, янга дорам якта, бо як галаи дига янга Душанбеда дорам, хайваё дуртаранд. Барои ҳамин зиқ мешудам тамом. Ҳа, одамои бекор хонада мешинанд, бисёранд. Чӣ хел гум ба ҷое ки камтар худшонда аҳамиятиянд, хонашонда аҳамиятиянд, кӯдакошонда аҳамиятиянд, мешинану ҳамин хел як рӯзда 10-та аккаунт кушода ина ганда мекунанд ва як ганда мекунанд. Ҳамин хел. Хеле корҳода вақт ҳасту баъд хонада, тарбияи кӯдакда вақт несте. Салом. Салом. На, худо ба шукр ҳама соз, хона ҷимҷит, барое ки Сиёвуш хоб, Нилуфар каси момош саҳарӣ рафтанд, барои ҳамин оромӣ хона. Салом. Ҳо, танӯрда як бор нон пухтагӣ ҳастам. Як бор не, ду бор. Як бор вақте ки очам Душанбе рафтанд, баъд каси ҳамсоя берунда вай кардем. Алоб кардем ва оям хамир карданд, манам камтар хамир кардам. Баъд гуфтам ки биёед ман худам ҳамин нонҳоро бандам. Баъд ҳамон вақт ман худам бастагӣ будам. Бо як бор дига Душанбеда будем, каси янгам шуд. Баъд гуфтам ки тиянам як дута кулчаҳотонро ман бандам. Баъд ҳамон вақта бо бастагӣ будам. Саломат бошед. Раҳмати калон барои хи гапҳои нағзатон. Ҳама хел ки ман вақте ки Россияда будам, ҳама хел мехостам ки ҳама хел влог тамошо кунам, ки ҳамини Тоҷикистон бошад, ягон мардуми тоҷик бошад, ягон зани тоҷик бошад, ки ҳама хел гап занад, ман гӯш кунам, барое ки ҳеҷ чиз не, ҳамон забони тоҷикӣ каси гап мезанад, одам камтар хурсанд мешавад, камтар ҳама хел вай мешавад, ки дар ҳамин дуриям бошад, забони тоҷикия гӯш кардаистам, Тоҷикистонро тамошо кардаистам гуфтам. Вай офаринатон. 5 сол боз ягон бор Тоҷикистон наомадаед? Салом. Салом. Чӣ баъд ҷавоб додаистам ку саволтонда? Ну, ба фикри шумо ман наметонам. Хай шумода маъқул набошад охир тамошо накунед. Ман тонам, натонам, ман эфир кардаистам, тамошобинон каси гап задаистам. Шумо бар инакҳои худо занад. Чӣ хел рӯи заминда гаштед шумо? Ман ҳайрон. Меҳроб Азизов. Салом. Чӣ ба саволода ҷавоб додаистам омада бошад? Апай хосият Тоҷикистон рафтанд? Видеоҳошон ки наистодагӣ нест ки Тоҷикистон рафтем. Салом. Суғд. Шаҳри Чкаловда зиндагӣ мекунем. Салом. Нагӯед апай хосият. Дунё дурӯзаед ки ҳеҷ намефаҳмад. Куҷо меравед апай хосият имрӯз? Сиёвуш хоб.
Салом, раҳмат. Хуб, шумо хеле дер монден. 1 соат шуд қариб. Охир намондан не. Ман хуштомадам качавачам шумо гуфтанд ки не инҷо биёен хубтара, барои ҳамин инҷо омадам. Худам дид нахостам онҷо таваллуд кардам. Намедонам вай чӣ мегӯяд. Ман темчик набуромада нахондам сообщение. Тошболта. Хайр, масалан, шумоям ба фикрам ҳамон одамое ки масалан ҳамин хушатон намебиёд, ҳамон мусори пеши хонатонам бурда мусоркада партофтан, баъд мегирену алоб сар метиҳен, фикр намекунед ки камтар ҳамин ҳавои тоза мешавад. Саҳар кати хеста ҳамон ҳавои тозаи шумо дудатон кати расво мекунед, бо мегӯед ки вой шумо дар осмон таваллуд шудагӣ гуфта. Шумо худтонда мефурад барои что пеши тирезатонда ё ки айдар камтар берун ҳам хел ҳавои тоза бироям гӯед ки бӯи дуд ҳама ҷо. Не, ман як духтару як писармо. Салом, раҳмат. Хуб, мо шумо чӣ хел? Ҳеҷ гап нашуд. Мегӯям ку як кас ҳамин ҷанг андохтанӣ буд, барои ҳамин. Ҳо, мо ТГУК-и шаҳри Душанбе хондагӣ. Коммерческий институт. Салом. Ин Меҳроб ман заблокировать кардам, боз сообщениёш пайдо шудастан чӣ? Не, ман як ако дорам, тамом. Охир як хелошон номи худшон нависондагӣ нест, ҳар хел номҳо нависондагӣ ҳастанд, барои ҳамин. Ва кия чӣ бо ман намебирояд ҳамн ҷанг андохтаистагӣ, ё ман сообщениҳои ваи нахондаистам. Худат биромадан гираи эфир. 6 сол расидаям. Салом. Ин 3 сол пеш гирифтагӣ будем 4000 сомон. Хонаи 250 000 сомон харидем. Ҷанг андохтастан чӣ? Бекор мондан барои ҳамин. Аламошон омадаистанд ки апаи хосият каси мо нағз гап мезанем. Ва одамои ҷанг андохтаистагӣ дидестанд ки нашудестай ва бисёртар хостистанд. Раҳмат. ҳам апаи хосият, ҳам мо эфир кардаистем. Ман ҳамихел фикр кунед ки ман ҳамин эфир чӣ хел ҷанг шудаста, чӣ шудаста, ҳамихел Тоҷикистонда ҳамихел занҳо ҳастанд, мебурону баъд ҳамихел гапу коро мекунанд. Насиб иншолла. Куҷои хуҷанд шумо?
ҳамин як лаб ҳамаша хонда рафтаистам. Апай хосият чӣ хел чӣ хеле ки апай хосият гап мезанад, чӣ хеле ки апай хосият гапдон ҳастад, ман хел нестам. Манам ҳамин эфирҳои апай хосият зуран тамошо мекунӣ. Влогошон яхудшон гап зада меранд, барои ҳамин уқа мегӯянд ки он қадар шавқовар нестанд, як хело мегӯянд влогошон. Не ки ман ҳамаи влогошон тамошо мекардам. Барое ки ва ё дигар шаҳрдан, дигар давлатдан одам да шавқоварае ки чӣ хел чие гуфта. Вай Ҳусейн Азамов. Ҳамин шумо намоза хонед, шид кортон набошад ба хондан, нахондани намози мо. Саломат бошед. Торта тайёр кардед, охир ба мазза шуд? охир чӣ хел ман ҳамаша як лаб хонда рафтаистам, ҳамаша ҷавоб додаистам. Тез гап зада наметавонам. Вай ҳолям бачатон хоб набирад шабода? Апай хосият. Салом. Қариб 1 соат дер карден. 8 сол боз ягон бор Тоҷикистон наомадиен чӣ? Ой, тошболта иқа забонои бад доранд, иқа забонои ҳаром дорану. Зан бошад, мард бошад, худо инсоф диҳад хеле одамода. Метавонед инстаграмда нависен. Салом. Вай охир мегӯм ки вай ҳамин эфир мекобанд бекоранд, чтобы биён ҳамин ҷанг кунану ҷанг андозану. Вай одам хел кору шавқоварае. Салом. Ман ҳаминҷо бекор шиштем. Хонада ҳеҷ кас нест. Ҳамин рӯз гуфтам ки авай решёткаи плитаи кати сковородка сафед кунам. Вай ай Фаберлик як намуд средства буд, ай авай овардам, кардам, нашуд. Хокка сафед накарда. Космонавт ки вай аҷиназанак. Ман да намехӯрад вақте ки ҳамхел занако мусорошона руфта туп карда бурда алоб сар метиҳанд. Ман дидам, ман рафтам очам шуд, ҳама ҷое руфта, ҳама ҳамон баргои хазонаи ҷамъ карда як вайда ҳамаша бурда партофтанд. Ранги дигарро бар ин алоб сар наметиҳанд ки ҳама бӯи ду. Саломат бошен, 2 сол мешавад канал кушодагида. Не, ҳозираш доли Россия рафтанӣ нестам. Шавҳарам рафтан тамом. Мегӯишонам сёрам бо намефаҳманд охе. Чӣ урусда чанд суб мешавад? Пули хона урусиш каси рости гап намедонам чанд суб мешавад. Ахмақҳо ҳама хел бисёру намешавад охи ҷавоб насишонам.
ҳамин хел худошон рӯзи дароз баъд эфиро дашишта ҷанг меандозану кошон дашта тарбиятиам ки то ки ранги худшон калон шуда ҳамин хел нашаванд. 5 моҳа шуд Сиёвуш. Ва алайкум барсалом. шумо дар куҷоед? хубтараш ки почтаи ман нависондагӣ аст ку таги ҳар як видеода почта ҳаст ҳамҷода шумо нависен хубтараш барое ки ман почтаи шуморо намедонам. рост мегӯед апай. Кай мебиёед ака апай Хосият? Чиқаловск. Ман интизор шумоя. Ҳамин хел. Неки одамои бекор бисёри бад будия. Апай Хосията каналшон таҷмама. номашкати охи як хело ҳар хел масалан ранги шумо бар ин 1994 давомаш чӣ нависондагӣ аст ҳам меваед то мехонӣ то сабшинишо мехонӣ ки янгаи худам акома вайшон занаш якта ҳоли кӯдак дорад. Муслим мегум ка ҳавай. Канали Хосият канали таҷмама. Чӣ ба хондаистам китоби зиндагӣ ози ҳаст ҳабшаниҳои шуморо хондам шумо даст ҷавоб додам ки апай Хосията каналашон чӣ гуфтен гуфтам. Сиёвуш 5 моҳа шуд гуфтам ку. Намедонам. Не вай янгама пурсидаистанд ки чанд кӯдак дорад гуфтам. Нағз ку ош шавад Назарова Маҳбуба. 5 моҳа шуд гуфтам ку. пирог мепазам ё не? Ман фикр дам моли пирог пазам ёки блинчик барое ки ҷирғот ҳаста 1 литр хубтараш ки ҳамаи ҷирғота блинчик пазам нағзтарай. Апай Хосият канали таҷмама. ҳатман догӯи ғарибон. Ҳама догӯи ғарибон. Салом раҳмат соз. Нагӯям мардоям бекоранд ба фикрам. Раҳмат соз. Рост мегӯед апай таҷмама. Апай таҷмама гӯем апай Хосият нагуфта. Салом. Мегӯм ку одамо намефаҳманд охи ман ҳами кӯдакати гаштанам айб гуфта гаштиям ку. Як бор ҳамин Инстаграм рост дигар ман умуман Инстаграм он қадар намедорам. Як бор агар Инстаграм дурои ҳамон ягон хел группаҳо ягон хел чизҳое даромада бинӣ ку тоба мегӯӣ. Чӣ намуд одамо чӣ хел занҳо чӣ хел духтаро ҳастаю. Не ошхона нест онҷа хона ҳаст. Хона ремонт рафтаиста буд. Худо фарзанда тият нағз натият бу ганда. Омина Боева раҳмати калон. хоб ози бедор шуд рафта ҷумонда имшаб вай хо рафта. Канали апай Хосият таҷмама ном дорад. дари кӯдак пӯшидагӣ будак.
و بی‌آوازم یگان وقت بیدار میشد کو. ها خدا باشکر تو چشم نرسد نه از خواب میکنه دیدن نه که پریریف کش کردیم کمتر غم داده کن نه که اخلده نه از خواب میرد. سلام رحمتی کلان ظاهر خبیرов سلام سلام مریم میرزایeva ها نگوین تو خخر و پیروگا دادم شد گفتن که من خونه میرم گفتن بعد همون پیروگا کم ترش گرفتیم من اوچام نیلوفر دیم موندگیش روی کردیم و ینگم شونده چی من همین افیرای اپای خاصیت اسپیت نمیکنم یا که نیمی شب میشد یا که یگان وقت میشد که نمی با من وای موندگی هستم колокольчика با من زیر کردگی هستم که تا که سبشنی بیاد که شما مثلا ویدیو موندگی یا که افیر میکنین насиб ягон торти нағз тайёр мекунем фикр да якта торт ҳасту лекин ҳамин то ҳол ман ягон креми нағзе ки чӣ хеле ки россияда тайёр мекардам ҳамон хеле крем наёфтистам ман як намуд креми дилал янгам гуфт ки креми зур бомазза лекин дина рафтем як намуд печени тайёр кардем ҳамон крем кардем ва крем беҳад хел ширинаяма хел ранги хел сафеди тухма кати шакар мезани ку чӣ хел ширин мешавад ам хел ширин ман да оқа маъқул нашуд барои ҳамин гуфтам ки ха ин дафъа мерам ҳамон дилал мегираму баъд 2 литр шира ҷурғот мекунам шаю ва чӣ мегӯям зардобаша ҷудо мекунам баъд ҳамон дилал кати алдараш кунам яке бамазза мешавад румтур кардагӣ ҳастаму видеоша монтаж кардан дар кор раҳмати калон не як таман келиншон ҳаятаи дига бача доранд зан кофтестанд худо ба шукр нағз хоб мекунад сиёвуш намедунам чанд дига сообщение ҳаст инҷо қариб ки 184 кас ҳаста насибкаи шавҳарам ман агар ҳама вақт нишон медиҳам китоби зиндагӣ раҳмати калон назаров муҳаммад чани бачаи шумо будай нағз кун лекин охир шавҳарам намемонад чӣ кор кунам ҳамин хел гуворада мехобонем ша очамшон як гувора ёфта оварданд ки зимистон инҷа тоҷикистон тёплый пол нест батарей нест барои ҳамин хунук мехӯрад гуфта баъд гуворада бастанд ша барои ҳамин ози гуворада шумо помирӣ ҳастен чӣ шавҳарам намемонанд барои ҳамин раҳмати калон шумода фароғат холова вай ҳамин хел программаи ютуб дуроин вақте ки он вай сурати вай ҳаст ку значоки камера ҳаст вай зер мекунен ҳаст ки видео загрузка эфир кардан запис кардан ёки сюжет кардан ҳаст вай эфироша зер мекунен уже худаш сар мешавад номи эфир мемонен сурат мегирен баъд вай сар мешавад эфир тамом хонамо сехонагӣ ҳаста бебалкон қариб 80 квадрат балконмош мумкин ки балконмош кати 100 квадрат шавад нархаша 250 000 сомон харидем бале номи манам номи духтарчамам нилуфар видеош ҳаст тамошо кунед мефаҳмед барои чӣ
Ман да Тоҷикистон маъқулай, лекин шароити Россия маъқулай. Сметана кати бамазза мешавад, лекин акн сметана нагирам мегӯмо, хуб тарашки 2 литр шир гирифта ҷурғот кунамша, бо вай ҷурғот ширинтару бамаззатар мешавад. Ҳавай кати кунам гуфтесам, кани чӣ хел мешавад? Бачам сап сафедакай. Ҳо. Не, ман мефаҳмам, ки бисёр занҳо номои бачашон кати ё ки нои шавҳарашон кати медурад. Ман мефаҳмам. Салом. Насиб, ман хеле кремо бо нафаҳмидам, ки варёни сгӯшонка кати сметана. Ман сметанаву сахарни пудра кати мекардам. 93 таваллуди ман. Не, ман помирӣ нестам. Не, ҳозирашда намоз намехонам. Майляш, ягон видеоҳои бамаънӣ барои шумо мепартом. Ман ҳозир шаҳри Чкалста. Ваннаву ҳоҷатхона чӣ хел гӯям, ҳои 100% шудагӣ нестем. Ванна кардагӣ нестем. Мо душ мондагӣ ҳастем. Душовая кабина не, ҳамихел душ кардагӣ ҳастему. Баъд мани раковинаю, шкафу, зеркалаю ҳамин чизош мондагӣ нест. Ҳоҷатхонада низ ҳама чиз ҳаст, фақат танҳо шкаф часпондан дар кор. Ҳамин хел. Инстаграм кушоед нависен, ҳар рӯз нависен. Назиров Муҳаммад. То ки зиқ нашавед. Манам Россияда ҳамин хел будам. Нахо, хона қиммат 250,000 сомон. Вақте ки мо ин хонаи гирифтем, ин хона аҳволаш беҳад бад буд. Мо ина айнол гӯем ремонт кардем. Барои ҳамин қадар арзон. Лекин мана ҳамсоямо ҳаста 7 этажда хонафурӯшӣ дорад. $35,000 мегӯд. Не, надоштам ман. Таксикоз надоштам. Чкалста ҳама хел қиммат. Бо Душанбеда айн қимматар. Хуҷанда бо айн қимматар. Нахот, шумо 93, ман 93 оли кӯдак. Шумо чанд сола? Китоби зиндагӣ саломат бошед. Ба шумо барори кор. Чӣ хел шароити хонамон Россия барин? Не, чӣ ба бенамоз мо? Бале, инҷода вай мешавад. Посудомойка мемонем. Вайашда духовой шкаф, инашда холодильник. Салом. Арзанда. Номи Инстаграм Арзанда. Таваллуди ман 93. Салом. Чанд сум мешавад? $25,000 мешавад. 1000 сум ҳисоб кунем, гӯем агар. Ҳамин $25,000 гӯем қариб. Раҳмат, Наз, шумо чӣ хел? Оҳо, 99 таваллудтон. Бачатон чунин бачаи ман якум бачатон ё ки дуюм? Баҳ, 94. Дута кӯдак. Ин ошхона пеши аэропорта. Раҳмати калон. 85. Бари аввал.
ту хонага $20,000 гирифтем? Ай ҳисор? Нағз? Ози ҳамаи аку хонаҳо ай ваяш вобастади квадраташ чӣ қадар калон бошад. И хонаҳои мо калонанд барои ҳамин чӣ хел гум қимат. Бо $20,000 да шумо метавонед се хонага ачкалс гирен. Мана домои космонавтов ҳаст, Победа ҳаст, Рудакӣ ҳаст. Ҳамонҷо шумо метавонед се хонага бистада гирен. Салом, раҳмат. Хуб. Вай молодец. Шумо чанд сола буда шавҳар кардем, ки 95 4 фарзанд дорем? Нав. Очамшон мебиён ку ҳар рӯз? Бале, 1 сол шуд, ки аз ютуб пул мегирем. Ҳоли 1 сол нашуда. Декабрда 1 сол мешавад. 50 иқа кам. Ай мо қариб 100 гӯем. Балконмошкати. Якум этаж нав. Хонаи хуштомонам 4 этаж буд. Биромадану фуромадан беҳам ғам мегирифта. Намехости берун биромадан. Нағз ку? Аҳа. Раҳмат. Соз шумо чӣ хел? Миҷгона. Нағз. Ҳар моҳ ҳар хел. Аз худи шумо вобаста. Раҳмати калон. Назиров Муҳаммад. Чӣ хел чанди мегирам? Аз ютуб? Аз ютуб мегӯям, ки аз худи шумо вобаста. Чӣ хел видео бисёр монед, ҳамоха просмотрҳо бисёр бошад, ҳамоха бисёр мегирем. Карта. Карта мекушоед, аммо картатона пайваст мегирен. Тоҷикистон душанбе ҳатман қимматай. Не ки тарафҳои мода инҷода арзонай. Новостройкаҳош хай бо мумкин қимматтар бошад, лекин мо новостройка нагирифтем, барои ки вай новостройкаҳои деволошро надидем. Ман гуфтам, ки агар як бор сахттар муштка зизанӣ, чапа мешавад деволош. Чем Душанбе вилояти сухт хонаҳош арзонтарай. Ду хонага 30,000 ай куҷо гирифтен? Душанбе будагист? Бе гапҳои баъд. Хай як хонага квадраташ калон будай 35 та. Не ки қиммат. Инҷода се хонага 35 та гуфтед. Почти қариб ки 100 метри квадратӣ гӯем. Саломат бошед миҷгона. Рустам Набиев намедонам. Доми мода зиндагӣ мекунанд? Ай панҷакен не ки доми мода бисёр ҳастанд. Раҳмат. Моям хуб. 93 4 кӯдак дорем. Чени ман. Салом. Бегаҳ соати чанд? Шумода соати чанд мешавад? Мода соати чанд мешавад пай хосият? Ай ҳаман бисёр гирифтагӣ ҳами 150 гӯем. Не вай хонаи мо не вай. Хона соҳиб дорад. Манам ҳозир мерам, равам тезтара, ки вай ягон чи тайёр кунем, блинчик кунам, баъд вай мекунам.
аллакай бегоҳ мешуд. Соат чанд шуд? Соат аллакай 2 шудаи. Раҳмати калон. 82 да. Амихелайда берим монтаж амихел. Ай куҷои хуҷанд? Салом. Не, ман айпанҷакен нестам, шавҳарам айпанҷакен. Номи духтарчашон Нурбону намедонам. Намедонам. Худо чанд намедонам, маълум нест инашки. Моли дуташ ба худо ба шукр сиёвуш амихел ки. Мо дар соат 8 меша шудагани соати 8 на соати 8 бекор мо мешинем хонада. То $100 нашавад агар намешавад. Агар ягон партнёркада пайваст кунед, ҳар моҳ чӣ қадар шавад метавонед гиред. Не ки партнёрка 30% ҳамон дахотон ҳамон 30% ойликтона гӯям мегира ойлик ҳамин ютуба. Не доллар. Миллион просмотр бошад, ту реклама набошад, агар ягон сум кор намекунед. Вай миллион просмотр бошад, ту ай 10 минут кам бошад, якта реклама мемонад. Ай 10 минут зиёд бошад, агар шумо худтон чанд қай хоҳед, ҳамон қадр вай мемонед, реклама мемонед. Мумкин ки $1000 зиёдтар кор кунед. Не, ҳоли рафтанӣ нестам. Фаҳмо, значит 8 соати 6 шумо мекунед. Мо ҳозир чӣ кар ҳастем? Шумо қариби 1 соат зиёд хафа мондед. Ман таваллудам 93. Ай мо ай $100 зиёд шавад баъд. Не ки ҳоли ждат кардистем, ҳоли ҳеҷ не $100 шавад. Ваҳ, ай пули ютуб нагир. Кошки ай пули ютуб шавад ки хона гирӣ, мошин гирӣ. Як модда ҳар хел мешавад. Не ки ҳамин вақте ки Тоҷикистон омадам, бовар кун ҳоли як борми ду бор ҳамин $100 ҷамъ шуд, гирифтам тамом. Ҳоли бо манам гуфтум ки ақаллан ҳамин моҳи сентябр $100 шавад, ки нашуд. Бо ақаллан ҳамин моҳи октябр $100 шавад. Мо шаҳри чӣ кар ҳастем ҷигона? Ё бисмилло. Нилуфар кати момош рафтанд? Шумо метавонед просто дроен ҳамон чиш мегӯянд паролша алиш кунед, тамом дигар мешавад. Вай ютуб ай гугл каси ай ҳамон гугл аккаунтона паролша алиш кунед, дроен ҳамаша алиш карда метавонед. Осоне. 1 соат пеш эфир сар шуд. Салом. Наход? Хонаи шумо ҳамон тарафда? Не, Нилуфар кати момош рафтанд. Майле, шумо дар хоби хуш. Магар як сола, 2 сола кор кунед, мумкин ки шавад, ҳаракат кунед, видеоҳо бисёртар шавад, шавқовар шавад, просмотр зиёд шавад, метавонед 1 солда, 1 солда пул кор карда якта Opel гиред.
шавҳарам намемонанд, барои ҳамин нишон наметиҳам. ранги моб даяпеташ мама. Ҳо, марҳамат намоед ошхона. Мегӯм амхали яктам хали ҷоя гирему, фасон кунему, ошхона кушоем. Ҳа, Нилуфар ҳамин климат маъқул нашуда, тез касал шуд, барои ҳамин хеле хароб шуда. Ҳама бекор хуб. Саломат бошед ниҷкунам. Опел. Охи Тоҷикистон беғарзи Опел, Мерседес дига ҳеҷ нест. Не, ҳамон номери пештаратона нависену, просто вай шарт нест вай кор кунад, накунад. Ҳамон номертона мезанед, кушода мешавад, ҳеҷ кор намекунад. Просто баъд номертон алиш мекунед, сообщение мебиёд ки что ҳамхе подтвердить кунед гуфта. Ваҳ, не, 30-40 ҳазор ай куҷо? Як сол даҳо мумкин. Ҳо, ҳамихел кунам, бепул кушом ҳамихел. Охи, мегум ку намераса. Ҳамин рости гӯям ютуб дроен ҳама 1001 намуд забон кати нишон додагия, фаҳмондагия ки чӣ хел канал кушодан дар кораи тоҷикӣ кати, русӣ кати ҳамаш ҳаста. Майнаш тамошобинони гиромӣ, ба ҳама раҳмати калон барои суханотон. Саломат бошед. Ман хезам ягон чи тайёр кунам. Ҳамихела тез касал мешаванд кӯдако. Ман вақти хондагӣ, дузандагӣ метонам духта гӯем. Не ки ихел намехоҳам ки дузанда шавам пурра. Барои худам медузам, барои кӯдакам медузаму не ки ихел дигарода не. Худам нахостам, барои ҳамин. Апай хосият ако шумо эфир кунем, мо эфири шумо дроем ҳама каса. Эфир тамошо кунаму ягон кор кунам бо. Майлиш тамошобинони гиромӣ, ба ҳама хайр. Марҳамат биёен. Хайр. Мо интизор апеташ, мо ҳозир кунед охи тезтара. Ҳозир картошкаву пиёза мебирам, мешинаму эфири шумоям мемонаму ба тоза кардак. Сиёвуш хобаед, Нилуфар кати момош рафтак. Саломат бошед. Хайр.